бахтиёр теҷира худо ба муроду мақсадаш бирасона. кай ки видеош бигум хотири ин фарзанди инвалиди мара мебина не намега. хай гуфти гапҳо умуман хай бародари тоҷикай ҳаматонам дорум. худо сарбаланд бошен, ки ҷоида бошен хонатон обод боша. ба чӣ муроду мақсади рафтем ба дар малки ғариб асабм намешавад ки худо ба муроду мақсадтон бирасонад. омина облакалбак. салому алайкум бародарони асли ислом, бародарон, хоҳарон, аз ҳаматон миннатдорум. хоҳарони азиз, падарони азиз, модарони азиз, касоне ки моро дар ин каналҳо мебинанд. мо дар канали хоҳарам гавҳарбону карт офтардем. дар картамон 320 сомон гузашта буд. хай ба гуфтем ки дору дармон хати эҳтиёҷ доштем. хай мақсад бо бародарам Бахтиёр теҷира гуфтем ки ҳамтари хай вазъият мувазминай, хай бояд чи калискаш бихарам, радиатор бихарам. мақсад ба ҳами кӯмаки шумо хай бигем дар картҳои мо наи Бахтиёр теҷида 5330 сомон гузашта дар картҳои мо. мақсад дар хоҳарам гавҳарбону видео кардам, гуфтам ки ман қарз дорам. ай аптека 500 сомон, я аптека 500 сомон, 600 я аптека. хай дору дармон қарз дорам. гуфти гапам қарзом ма хароҷот мекунам. хай ба амира агар битонам агар дорура рӯзашта инам як пачка дору 20 сомон, инам як пачка, як таблетка дора, 10 дона дора, 10 дона дору дора. мақсад ами 5 рӯз мебараш. хай нами ҳамаш иш 30 сомон, иш хай ами нарх наво хати иш қилиб хати инаи укол дору хати не укола мезанемш барои касали судр нагираш гуфта. ба ами ҳамаш рости гап 800 сомон мешавад. даруда 800 сомон личенияш 800 мешавад. хаем қарзи ҳаволама будам. хай шукронаи парвардигор мекунам. аввалаш худованд, дуюм шумо сабаб мешавед. ами фарзанди ман рӯз ба рӯз ами личениёро кардес ҳамашон ҳаракат мекунада, ҳаракат мекунад. ин хел мекунам хела чишмош мебинада, ами чишмо ами ҳаракат мекунад. иншоалло ба ҳамин худо хела ба ҷунтар шида. хай ба кӯмаки шумо ина хела гуфти гапҳо фарзанди ман азоб хела камтар мешавад. бо барам масаҷ кунам, бо бояд личени да бигирам, масаҷ бармаш я такси мебарам, меёрад. рафтан баробар 30 сомонта мегирад, омадан баробар 30 сомонта мегирад. хай ҳаматон миннатдорам ки ба ҳамин фарзанди касали бемори ман хай ёрдам додин. хай наметавонам дар қичоқам бигирам бишинам гап занам. мақсад миён мамна мешавад 14 сола мешавад. ҳамин 5 феврал 14 солагира буд мекунад фарзанди ман. хай уч паскиришам пинай додаракҳои азиз, хоҳарони азиз, аз ҳаматон миннатдорам. ба чӣ муроду мақсад рафтен, ба муроду мақсадтон бирасона. хай додарам Бахтиёр теҷира худо ба муроду мақсадаш бирасона. кай ки видеош бигум хотири ин фарзанди инвалиди мара мебина не намега. хай гуфти гапҳо умуман хай бародари тоҷикай ҳаматонам дорум. худо сарбаланд бошен, ки ҷоида бошен хонатон обод боша. ба чӣ муроду мақсади рафтем ба дар малки ғариб асабм намешавад ки худо ба муроду мақсадтон бирасонад. омина облакалбак.